ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам Суҳроб. Аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем ки моро дастгирӣ мекунем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Ва бародаро, пеша видео старт кардан мехостам оиди мошинҳое ки бо тариқи кредит дар Тоҷикистон фурӯхта мешаванд каме ҳам бошад барои шумо маълумот бидиҳем. Кредитро дар Тоҷикистон ин компанияи Алиф Сармоя яъне Сомонтиҷӣ пешниҳод кардааст ва мошинҳое ки дар сайти Сомонтиҷӣ бо тариқи кредит фурӯхта мешаванд, вақте ки шумо ба соҳибҳои мошин занг мезанед, соҳибҳои мошин ягон таш дарак надоранд. Албатта ки ин рост аст ва худи кредитро ин компанияи Алиф Сармоя пешниҳод кардааст. Ва бояд шумо чӣ кор кунед? Вақте ки дар сайти Сомонтиҷӣ медароед мошинҳое ки ба шумо маъқул ҳастанд бо тариқи кредит заявка равон мекунед ва дар ҳамун ҷо копияи паспорт ва ННН ҳатман лозим аст. вақте ки заявкаи шумо қабул мешавад ва ба шумо занг мезанед ва ҳамроҳи соҳиби мошин ба компанияи Алиф Сармоя меравед ва дар ҳамун ҷо 30% пешпардохт менамоед. вақте ки 30% пешпардохт менамоед, боқимонда маблағро ҳар моҳ через банк супоридан мегиред. вақте ки ман бо компанияи Алиф Сармоя ҳам суҳбат шидам, гуфтам ки бародарое ки дар муҳоҷират ҳастанд чӣ хел онҳо бо кредит мошин бихаранд ва онҳо ба мо ҷавоб гардониданд ки шахсоне ки ҷои кори доимӣ доранд, яъне ки ҷои корашон доимӣ аст ва фирма завод аст фарқ надорад ва аз ҳамон ҷо кифтани сармузди меҳнат мегиранд, равон мекунанд, марҳамат метавонанд мошин бо тариқи кредит албатта ки бихаранд. ин буд бародаро оиди мошинҳое ки бо тариқи кредит фурӯхта мешуданд ва агар ягон саволи иловагӣ дошта бошед ҳатман дар комментария нависонед ва мо ба шумо албатта ки ҷавоб мегардонем. видеоро то охира тамошо кунед ва фикрҳои худатон нависонед. Саломат ва зинда бошед. 4 баллон нав газ бензин. Opel Caravan бачо солош 97. Хобоз янҷо шахшума навор мегирем бинем. Номеран дураи ам тасках чам ки ди. Кашчам паш нав. 4 баллон шам ҳамай. Як шаши простоя мотор, газ, бензин. Салон шам як мегирем бинем салон шам. Топ 314,000 пробег дора, коробка механик, кондиционер дора, кор мекунад. баъд масъалаи хадавоиш чӣ хела? Хадавоиш ҳам накардам. Задагӣ, пӯшидагӣ. Не. баъд чанд сум мебад ҷои сумгириш? ҷои сумгирӣ шака 27 сум. бо арзон мешавад, ха? 26 сум кардам набуд. надод як 26. 26 сум. фаҳм номро амоно мешавад. 937 99 36 02 бачо занг мезанен. хай бо қатъия ка ҳам суҳбат шен бо савдо мешавад. Toyota Camry бачо, Camry да Америка, солаш 2010. Объем мотор 2.5 бензин. Планировка карданги оз як салон шам мегирем, салон шам як бинем. 4 электропакет дора, 185,000 пробег дора, коробкаш автомат, кондиционер, телевизор хоидаи кор мекунад. Нага хафой бинед, задни камерани кор мекунад. ҳуҷҷатош хай таъмировкаш чанд хай ба? 7 моҳ ба чанд сум нақд? номеро телефон тагум монем. номеро телефон тагум 239. бачо ман номеро шумо мемонам, занг мезанед, хай бо муомила дорам. Opel аз таҷик Caravanаш бачо солаш 2004 бо баъбе мотор инжектора Actimat Ramnal. Хобоз як салон шам мегирем, салон шояд бинем бухтон. коробка механик, кондиционер кор мекунад. ҳуҷҷатош чанд хайнаи бадака? ҳуҷҷатош то июла. то июла ба нақша чанд сум гуфтеса? ҳа 50 та гуфтеса бачо, хай номеро шумо мемонам, занг бизанед. ҳай бо савдо мешавад. 96 33 25 33. бачои ки Mercedes S-Class пӯшидагӣ будем, хуб якта соли 2007
Avio motoru 6 sevde. Benzine kan? O gaz benzin. Benzini خوریه. روز یک سالن شام بگیریم سالن شام یک بینیم. خورک 176 از آب تابع دو کاروکش автомат کنیسانی قویدایی کار میکنم. الکتراپاکت لوک هم داره. Уҷатош қай танировкаш чанд хайба? Уҷатош қай танировкаш? 8 миллион дага. 8 миллион ба чанд қар аст худора? 20. Ба чанд мияка? Амчи. Нақша чанд гуфти? 170. номери телефон тавомонем. 24 10 44. تو بچه‌ها زنگ میزنه خیر با سوالو میشم. بچه‌ای که لکسور 1350 پرسیدگی بدین خوب اینا برادرو یک تا سالش 2009 امریکا واگن با بابی موتورش 3.5 مای. گاز بنزین. اسکا. نه شنده نه. خب تانیروفکا کردگی روز یک سالن شام میگیریم ببینید سالن شا. خب کاروکش автомат کنیسانر کار میکنه. الکتروپاکت حجت قید تانیروفکا شان خوب شد یک ساله. یک ساله هم با نقش چانسون اساسی. 130,000 номеру шамаимон занг мезанем хай бос муомила дора 104 22 10 10 ям краска радной шакл ки хто налиш кадишин Радной. матиз бачо солш 2001 газ бензин номерам дора چور بالون شام نماید یک سالن شام میگیریم ببینید سالن شام خب 293,000 پرابگ داره کاروکش مکانیکه ماتیز دبده و بعد این اوجاتو چند خانه که او موینو یا برای اوجاتو با جای سونگری چانس میره номеру телефон тавомонем. А чӣ номеру то намедонӣ? Шиба? номери якта табуду. Барои номер бу ки занг бизананда чӣ хеле як. Аби номера. 015 бачо солиш 2004 ҳабиби мотор 1.6 бензини холия. باز یک سالن شد کاروکش مکانیک تلویزیون کامرا همش خواهی دایی کار میکنه باز یک خفان میگیریم بینیم مسئله خداوی زدگی پوسیدگی چخیله اونجاتوش خواهی تنیروفکش چند 6 ماه با جای سونگری چانس میرکن جوی هم کنسل نخیر باشه با چانس چانس گفته ایسه؟ تو 24 تا نمیتی 24 تا نمره تلفن تازمانیم Sonuç çan da. بچه نمره سالش 2010 ابیوی موتورش 2.5 گاز بنزین باز یک سالن شام میگیریم سالن شام یاد بینیم کاروکش مکانیک کنیشنر کار میکنه شو Çiş? کنیشنر Sanırız o sporla kesinlikle çiğnem. هم تا یک کراسکه پشتش خروشیدگی دوره خب بعد خیلی زدگی پشیدگی نداره Ne? جاتوش هم خیلی اینجا توش çanka ya bu parmağı şaşmayız. ما اوجا داره بعد جای سونگریش چانس میرکن
خیلی بو کلینتا ببینید بو چند میلیون چند سو مفتیسی؟ سر 100,000 نمره تلفن تقدیم مثل 987 69 69 با بچه ما نمره شما زنگ بزنید خیلی برای شما پراتر معلومات میده